is Muin Tajik Ghafarov. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night муҳорибаи Муин Ғафуров зидди Якуб Виклаш баргузор гардид ки дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯям ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Apple ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак муҳориба дар вазни 61 килограмм баргузор гардида муҳорибаи сераунда буд ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд ва Виклаш дарҳол ба Муин зарбаи сахти худро зада тавонист ки қариб Муинро аз пой афтонад, лекин Муин худро зуд барқарор карда тавонист ва ӯ бо зарбаҳои худ ба рақиб ҷавоб дод. ҳардуяшон ба якдигар зарбаҳои вазнин мезаданд, лекин рақиб каме дақиқтар буд. Муин кӯшиш кард ки текдаун гузаронад, аммо рақиб худро ҳимоя карда тавонист. Дар охири раунд Муин бартариро ба дасти худ гирифта тавонист ва зарбаҳои сахти худро ба рақиб зада тавонист. ҳамин гуна якум раунд ба пуррагӣ дар стойка гузашт ва маълум набуд ки якум раундро кӣ гирифт. дуюм раунд оғоз шуд ва дар оғози раунд Виклаш Муинро бо зарбаи сахти пои худ ба флеш накдаун равон кард ва 2 дақиқа ӯро дар замин идора карда зарбазанӣ мекард. ҳатто усул гузаронидан хост, лекин Муин ба по хеста тавонист ва худаш рақибро ба замин афтонид. аммо дар вақти текдаун гузаронидан рақиб зуд бартариро ба дасти худ гирифт ва аз болои Муин истода мавқеи худро хуб мекард. дар он ҷо ба Муин ҳам зарба мезад ва ҳам бо усул таҳдид мекард. ҳамин тариқ дуюм раунд ба фоидаи Виклаш ба анҷом расид. дар байни раундҳо мураббии Муин ба Муин маслиҳат дода гуфт ки ба мо танҳо финиш дар кор аст ва сеюм раундро Муин хеле фаъолона оғоз кард ва ба рақиб фишор карда ба ӯ зарбаҳои хеле сахт ва дақиқ мезад. рақибро маҷбур мекард ки худро ҳимоя карда ба қафо равад ва раундро ба пуррагӣ ба дасти худ гирифта истода буд, лекин дар охири раунд текдаун гузаронид ва рақиб ӯро ба усул гирифт ва дар сонияи охири муҳориба Муинро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин тариқ мутаассифона Муин Ғафуров бо тариқи усул дар охири сеюм раунд шикаст хӯрд. худи ҳозир корти довароро дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ва чӣ гуна ки мебинем доваро 3 раундро ба Виклаш доданд ва агар ки ҳатто ин усул намегузашт ҳам Муин бо қарори доваро шикаст мехӯрд. барои Муин Ғафуров ин сеюм бохт дар ташкилоти UFC шуд. акнун рекорди ӯ дар UFC 2 ғалаба ва 3 бохт аст. мо ба Муин сабр хоҳонем ва гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар. муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем дӯстон. хонобуду сарбаланд бошед.